салом, ташаккур ки омаден, мо чиза қадр мекунем. Ки якам савол дора. Дана, дирӯз ту гуфтӣ ки аз рӯи тренд ин муҳориба метавонад ки аз ҳама калон дар таърих шавад. Ту оиди ин чиз ягон хабар дорӣ? Ва ба фикри ту барои чӣ маҳз ҳамин ҷанг калон аст? Одатан дар картҳои хориҷӣ қисми даромад ва қисми диққатро ҷудо мекунем. Ин муҳориба чанд қадар нишондиҳанда дорад ва чӣ ӯро ин гуна махсус мекунад? бале, дар Амрико ҳозир соат 6 саҳар аст. Барои ҳамин бисёри нишондодҳоро ман надорам. Не ки ман онҳоро то ними рӯза ба даст меорам, то соати 1 рӯза. Не ки ҳақиқат дар ин ҷо дар он аст ки дар омади гап чӣ хеле ки маълум шуд бисёри одамо дар бизнес ин чиза намедонанд. Не ки Ҳабиб яке аз ситораҳои калон умуман дар варзиш аст, на танҳо дар UFC. ӯ яке аз ситораҳои калони ҷаҳони варзиш аст. Ман медонистам ки имрӯз ба ман ин савола медиҳанд. Нигоҳ кун, видеоҳои Ҳабиб 222 миллион просмотр гирифтагиаст. ва контент бо ӯ танҳо дар фейсбук дар ҳамин сол аз 100 миллион зиёд просмотр гирифтагиаст. Хайр, бо чӣ гуфта мешавад? Умуман ӯ ҳамаи рекордҳоро дар Инстаграм зада истодааст. ман метавонам ки тамоми рӯз ин гуна давом диҳам. Дар саросари ҷаҳон дар бозӣ бисёртар бо персонажи Ҳабиб бозӣ мекунанд, дар ҳолате ки дуюм бозингар аз ӯ хеле дур аст. умуман дар иҷа бисёр нишондодҳо ҳаст. Тамоми рӯз мешавад ки онҳоро номбар кунед. Не ки Ҳабиб бисёри рекордҳоро зад ва ин ҷанг чунин калон аст, барое ки бисёриҳо фикр мекунанд ки Ҷастин Гейджи бо стили худ Ҳабибро зада метавонад. Барои ҳамин дар иҷа барои ҷанги калон ҳама чиз ҳаст. Дар иҷа ситораи калон аст ва шахсе ҳаст ки баъди ғалабаи дурахшон бар зидди рақиби хеле вазнин мебарояд ва бисёриҳо боварӣ доранд ки ӯ Ҳабибро зада метавонад. Ҳабиб, савол ба ту. Чӣ хеле ки Дана гуфт ту ситораи калони ҷаҳонӣ ва дар ин ҷо ба назари ман интизорӣ ва фишор боз ҳам зиёдтар аст. Ман медонам ки ту дар ин ҷо буданро дӯст медорӣ, дар Абу-Даби, дар аморатҳо. Не ки чунин ҳаст ки барои ту дар иҷа баромад кардан душвор аст, аз сабаби ҳамон интизории диққате ки ба ту дар ин ҷо ҳаст. Барои ту масалан аз Лас-Вегас дида дар ин ҷо ҷангидан душвортар аст? Салом бачаҳо. бале, албатта, ин чиз каме корро душвортар мекунад. Не ки умуман ин чиз ҳамеша душвор аст. Вақте ки ту ҷанг мекунӣ, вазн мепартоӣ, вақте ки чунин масъулияти калон дар дӯши шумо ҳаст, ин ҳамеша душвор аст. Ин чиз ягон вақт осон намегзарад. Ва ҳозир албатта ки барои ман вақти махсус аст. ман дар иҷа меҷангам, дар Абу-Даби, дар шароити пандемия, дар ҳолате ки дар ҷанг одамо нестанд, ҷамъият нест. Барои ҳамин ин чиз каме душвор аст. албатта ки ғалабаи калон меша барои карьераи ту ин ҷанги муҳим аст. мо медонем ки ту мақсади рекорди 30-0 дорӣ. Не ки мо намедонем ки ту бо кӣ ҷангидан мехоҳӣ. Не ки агар ту дар ин ҷанг ғолиб шавӣ, пас қадами навбатӣ 30-0 мешавад. Ту кайси муҳорибаи худро гузарондан мехостӣ? рости гап ба ман ин калима маъқул нест. Агар масалан кӣ медонад пагоҳ чӣ гап мешавад? ман дар фикри ҷанги рӯзи шанбе бар зидди Ҷастин Гейджиам. ва UFC барои ман баъди ин муҳориба чӣ тайёр дорад, ин савола бояд баъдан авай диҳем. барое ки ӯ медонен, ӯ ба мо занг мезанад ва баъд мо ҷангҳоро маслиҳат мекунем. барои ҳамин ман намедонам ки баъд чӣ гап мешавад. ҳозир диққати ман танҳо дар Ҷастин Гейджи ҳаст. савол ба Ҷастин Гейджи. мо пештар бо Ҳабиб гап зада будем ва ӯ гуфта буд ки нақша дорад ки тура хаста кунад ва дар сеюм ё чорум раунд ҳаракат мекунад ки тура дастроч назанад. ту ҳайрон ҳастӣ ки ӯ чунин фикр мекунад. бо назардошти он баромадҳои ту, суръате ки ту меқабидӣ ва ҷангҳои дурахшон нишон медодӣ. Не, ман медонам ки ӯ ба корҳое ки мекунад сахт бовар дорад, чунки ин чиз 28 маротиба кор кард. барои ҳамин бале, ӯ ҳамин гуна фикр мекунад ки маро хаста мекунад. ва ҳамчунин ман худам ба худам гуфта будам ки ӯ маро хаста мекунад, чунки ин чиз ҳар рӯз маро тела медиҳад. ва ман ҷангвари ҳақиқиям. ман ҳар вақте ки ба он ҷо мебарам аз тамоми қувва кор мекунам. ва умуман ин кори ман ҳай. ман ба ин кор ба монанди ӯ дер боз машғулам. ин чиз дар решаи ҳар дуи мо ҷо шудагиай. барои ҳамин рӯзи шанбе ман мебарам ва 100% баромади худро нишон медиҳам. ман боварӣ дорам ки ба баромади худам ман фахр мекунам. Дана, маълум аст ки ту барои ин ҷанг тайёрӣ ва ин ҷанг ба ту илҳом мебахшад. Не ки ба фикри ту ин ҷанг чӣ гуна мегзара вақте ки онҳо ба қафас мебароянд. ман намедонам. барои ҳамин ин ҷанг ин қадар шавқовар аст. медонӣ, аз як тараф ту медонӣ ки Ҳабиб чӣ кор мекунад ва ҳамчунин медонӣ ки Ҷастин чӣ кор мекунад.
не ки онҳо ба қафас мебароянд ва ҳама кора шуданаш мумкин аст. боз такрор мекунам, барои ҳамин ин муҳориба барои тамоми ҷаҳон чунин шавқовар аст. дар гузашта ту як-ду маротиба кафолат дода будӣ. фаҳмо ки ҳама вақти корҳо намешуд. Не ки ту метавонӣ кафолат диҳӣ ки ин ҷанги дурахшон мешавад. кани ба ман як ҷанги дилгиркунандаи ӯра ёдовар кун. ин гуна ҷанг вуҷуд надорад ва ҳамчунин ман рақамҳои аниқро надорам. ман мехостам гирам, не ки фаромӯш кардам. чанд раунд ӯ бой додагиай? 2 раунд дар тамоми карьераи худ. ӯ бебохтай. ҳамин хел. хай чанд раунд ӯ бой додагиай? як? ман фикр мекунам ки 0, не ки официална 1 раунд. танҳо 1? бале, ҳамин гуна мегӯям. барои ҳамин медонем, Ҳабиб бо роҳи на танҳо бузургтарин ҷанговари дивизион рафта истодааст. гӯш кунед, ман фикр мекунам ки агар рӯзи шанбе ӯ Ҷейсон Гейджиро зана, пас ӯ бояд якум рақами паунд фо паунд бошад ва барои бузургтарин ҷанговари ҷаҳон шудан як қадам мемонад. Не ки ӯ худаш дӯст намедорад гуфтани агарро. ӯ намедонад ки чанд қадари дигар ӯ меҷангад. Не ки чизе ки ӯ аллакай кардагиай ҳайратовар аст. шумо ҳаматон медонед ки ман бо Ҷон Ҷонс чӣ гуна муносибат дорам. мо ҳамеша оиди дастовардҳои Ҷонс гап мезанем. Ҳабиб чанд ҷанг дорад? ӯ ҳоло мағлуб шудагӣ нест дар дивизиони хеле ва хеле сахт. савол ба Ҷастин: барои ман шавқовар аст ба ҷангҳои гузаштаи Ҳабиб назар кунем, ту аз тарафи рақибои ӯ ягон хатогӣ мебинӣ ё ин ки ӯ чунин хуб аст ки аз ҳамаи онҳо зуртар буд? медонӣ, ман ягон ҷанги Ҳабибро тамошо накардам дар вақти тайёршавӣ. албатта ки ман ҷангҳои ӯро тамошо кардагӣ будам, чунки ман мухлиси калони ММА-ям. не ки вақте ки ӯ рақиб ман шуд, ман ин ҷангҳоро тамошо накардам. ман ҳамеша дар фикри он ҳастам ки версияи хуби худ бошам. ман хеле зиёд кор кардам ва такрор мекунам. ӯ ягон маротиба ба одаме ки ба монанди ӯ гӯштин гирифтагия ҷангидагӣ нест. ман аввалин мешам. ҳамаи рақибои ӯ мегуфтанд ки онҳо тайёранд. не ки ман ба ӯ иҷозат намедиҳам ки маро дар назди сетка назорат кунад, вагарна барои ман проблемаҳои калон мешавад. барои ҳамин нақшаи ман барои ҷанг, агар ӯ гӯштин гирифтан хоҳад, пас дар марказ гӯштин мегирем ва дар ҳар як сонияи ҷанг, чӣ хеле ки ман 1000 маротиба гуфтам, ман ба ӯ зарар мерасонам. ман устағонҳои сахт дорам ва ман ӯро ба пойҳош мезанам. аз ҳамин чиз ман сар мекунам ва баъд мебинем ки чӣ гап мешавад. савол ба Ҳабиб: Ҷастин ҳозир гӯштинро ёдовар кард ва барои ман шавқовар аст ки ту метавонӣ гуфта ки фарқият байни гӯштинги ту ва гӯштинги амрикоӣ чия? аниқтар бояд пурсид ки фарқият байни гӯштинги Доғистон ва Амрико дар чия? ана ин саволи хуб аст. ман фикр мекунам ки фарқи калон дорад. ман медонам ки ӯ гӯштин гирифта метавонад. не ки ӯ тамоми 25 дақиқа гӯштин гирифта метавонад ё не. барое ки мисол ина имрӯз ман бо Карме гап задам ва ба ӯ гуфтам ки ина дар ҷанги охирон бар зидди Миочич ту пойҳои ӯра қапидӣ ва ба замин афтондӣ ва ӯ хеле зуд ба по хест ва ту бас кардӣ ва ҳатто дигар кӯшиш накардӣ ва дар натиҷа тамоми боқимондаи раунд онҳо дар стойка ҷангиданд. не ки байни мо ва Карме фарқияти калон дар он аст ки агар ман мисол ӯра ба замин афтонданӣ бошам ва ӯ хича ҳимоя куна, пас ман такрор кардан мегирам. ман тамоми шаб гӯштин мегирам. мефаҳмед? тамоми шаб ман гӯштин мегирам ва дар ин фарқияти калон аст байни гӯштинги амрикоӣ ва доғистонӣ. Ҷастин чанд маротиба оиди зарари бисёр расондан гуфта буд ва бисёриҳо оиди омодагии ӯ пеш аз ҷанг ҳарф мезананд. ту Ҷастин Гейджиро ҷанговари ғайриоддӣ меҳисобӣ? бале, медонед, ҳамеша вақте ки ӯ меҷангад, ӯ ҷангро тез сар мекунад. ӯ дар раунди аввал хеле хатарнок аст. ман фикр мекунам ки ӯ ва Конор ду ҷанговари хатарнок дар якум раунданд. не ки агар мо ба дуюм, сеюм раунд назар кунем, дар он ҷо онҳо аллакай дар сатҳи ҷанговарои оддианд. Ҷастин, савол ба ту. Ту кушода гуфтӣ ки мехоҳӣ Амрикоро муаррифӣ кунӣ дар ин ҷо, дар Абу-Даби, дар ҷанг бар зидди Ҳабиб. Ба фикри ту кучондани Олимпиада ин ҷанги калон мекунад, дар ҳоле ки мо на он қадар конкуренсияи сахти варзишӣ байни давлатҳо дорем? оиди ин чиз намедонам. ба ҳар ҳол варзиши мо алоҳида аст ва аз бисёри дигар варзишҳо фарқ мекунад. аз ҳамаи варзишҳо ӯ фарқ мекунад. албатта ки Амрикоро муаррифӣ кардани имконияти калон аст. ман ҳамчунин як ҷавон аз Аризона оиди ин чиз ҳатто орзу намекардам. боз дар охири дигар сайёра дар Абу-Даби. бинен ин ҷо чӣ гуна зебост. ман ягон маротиба чунин ҷойҳоро дидагӣ набудам. ман умуман набояд ки дар ин ҷо мебудам. ин ҷои Тони Фергюсон аст.
не ки ба ман имкониятро додам ва ман ин чиза аз ӯ гирифтам, ман ҷони ӯро гирифтам. Барои ҳамин бале, ман барои баромад тайёрам. Ман худман фидо мекунам. Ин чиз дар ҳар дуи мо ҳаст. Мо мебароем ва барои ҳаёти худ меҷангем. Барое ки мо ҷанговари ҳақиқием. Барои ҳамин бале, имконияти калон барои ман, оилаи ман, кишвар ва шаҳри хурдака ки ман Сетфорд дар Аризона аст. Барои ҳамин ман бо ин чиз фахр мекунам. ҳабиб, ҳамин савол ба ту, барои ту муаррифӣ кардани давлати ту ҳаст ё ин ки ту ин чиза ҳамчунин варзиши алоҳида қабул мекунӣ? Барои ман ин ҳеҷ чизро дигар намекунад. Мефаҳмед? Барои ман ҳамаи чиз ба монанди пешина ҳай. ӯ рақиби ман ҳай, ҷавони сахт ҳай, ӯ гӯштин гирифта метонад, ӯ ба даст ва по зарба зада метонад, ӯ ҷанговари ҳаматарафаи ММА ҳай, ӯ чемпиони муваққатӣ ҳай, ӯра бисёриҳо медонанд. Ин хелгирем вақте ки ман меҷангам, ман фикр намекунам ки ин қувваозмоии ду давлат аст. Барои мухлисон мумкин ҳамин гуна бошад. ҳабиб, ту бо бисёр ҷанговарони зарбазанҳои сахт ҷангидагӣ, Эдсон Барбоза, Дастин Парие, Конор Макгрегор, ту ба Ҷастин чӣ гуна баҳо медиҳӣ? Мо бисёр оиди гӯштинги ӯ гап задем, не ки ту оиди зарбазании ӯ чӣ гуфта метонӣ? Ман фикр мекунам ки дар дастҳои ӯ динамити ҳақиқӣ ай. Ӯ хеле сахт зарба мезанад, ба по сахт мезанад. онҳо ҳамашон сахтанд дар стойка. Не ки вақте ки ман онҳоро меқапам ва ба замин меафтонам, вазъият каме дигаргун мешавад. Медонед? ман фикр мекунам ки ай Дастин, ай Конор ва дигарон фарқияти ӯ дар он аст ки ӯ гӯштин гирифта метонад. Барои ҳамин барои ман душвортар мешавад. Не ки ман тайёрам ки ҳатто 100 маротиба барои ӯро афтондан кӯшиш кунам, агар лозим шавад. Барои ҳамин рӯзи шанбе ҷанги шавқовар мешавад. ва ҳамин савол ба Ҷастин, ту оиди зарбазании Ҳабиб чӣ фикр дорӣ? Ҳатто агар ту вақтҳои охир ҷангҳои ӯро тамошо накарда бошӣ ҳам, аз ҷангҳои пеш тамошо карда чӣ дида будӣ? Ту зарбазании ӯро чӣ гуна баҳо медиҳӣ? Ай ҷеби ман эҳтиёт кун бародар, ҷеби ман хуб ай. ӯ дар бисёр чизҳо хуб ай. ӯ ҳамлаҳои ғайриоддӣ дорад. Медонед, тайминги ӯ низ ғайриоддӣ ҳай ва ҳамаи чиз дар тайминг сохта шудааст, дар тайминг ва дистансия. ин дар ҷанг аз ҳама чизи муҳим ай. ман фикр мекунам ки ҳамчунин дар зарбазанӣ ӯ ҷанговари сатҳи ҷаҳонӣ ай. Не ки маълум ай ки ӯ дар стойка ҷанг карданӣ нест ва ӯ ваъда дод ки 25 дақиқа бо ман гӯштинг мегирад. Барои ҳамин мебинем ки ӯ чӣ нишон медиҳад. савол ба Ҷастин Гейджи. Ҷастин, мо дар як навор дидем ки ту бо худ оилаи худро оварда тавонистӣ, дар ҳоле ки Абудаби ҷои наздик нест. Ин парвози дароз буд. Барои ман шавқовар аст ки рӯҳан ба ту ҳузури оилаат барои ин ҷанг чӣ гуна кӯмак карда метонад. Медонӣ, волидайни ман ягон маротиба аз давлат берун рафтагӣ нестанд ва дар инҷа онҳо дар бизнес класс бори аввал парвоз карданд. падари ман соли гузашта ба нафақа баромад. ӯ 36 сол дар шахтаи медӣ кор кардагиай. модари ман ҳоло ҳам кор мекунад. Не ки ӯ ҳам ба нафақа мебурад, агар ки ҳамин ҷанг сар шавад. вақте ки занги раунди аввал сар шавад, ман барои ӯ баромад ба нафақаро таъмин мекунам. ва модари ман дар он ҷо 35 сол кор мекунад, агар хато накунам. онҳо ҳатто имконияти ба ягон ҷо парвоз кардан надоштанд. ҳамаи пулҳои коркардаашонро онҳо барои ман, бародар ва хоҳари ман сарф мекарданд. мо аз шаҳр 2 соата роҳ дур зиндагӣ мекардем. либоси мактабӣ харидан барои мо ид буд. маро бо бародарам барои гӯштинг 2-3 соата мебурданд ва баъзе вақтҳо мо маҷбур мешудем ки шаб дар он ҷо монем ва молӣ ба волидайни мо вазнин буд вақте ки ин чизҳо рух медод. ва барои ман ягон чиз беҳтар дар замин аз хизмати онҳоро баргардондан вуҷуд надорад. барои ҳамин медонӣ, дар асл будани онҳо дар ин ҷо вақте ки ман ба қафас мебарам, ин чиз ба ман кӯмак намекунад. онҳо дар бари ман будан наметонанд. танҳо мураббии ман дар бари ман мемонад ва танҳо овози ӯро ман мешунавам. Не ки ман хеле хурсандам ки ба онҳо чунин имкониятро таъмин карда тонистам. ҳабиб, дар турнире ки ба ёдбуди падари ту гузашта буд, ту баромад карда будӣ ва гуфтӣ ки барои насли навраз намунаи хуб додан хеле муҳим аст. аз қафас берун барои кадом кор ту бисёртар фахр мекунӣ? ту чӣ кор карда тавонистагӣ ки туро ситораи калон кард? бисёр чизҳо медонӣ. шахсан барои ман аз ҳама чизи асос ин дар бари оилаи худ будан аст, дар бари дӯстони худ, бо наздикон. барое ки ҳамаи ин машҳур будан пул. имрӯз ту чемпионӣ, апаго метонад ки ҳамаи чиз иваз шавад. ягон кас намедонад ки чӣ гап мешавад, мефаҳмӣ?
барои ман аз ҳама асос и оила ҳай ва ман мағз барои ҳамин хеле фахр мекунам, чунки гуфта мешавад ки ман писари хуб ва арзандаам барои волидайни худ. савол барои Ҷастин Гейджи. Чанд ҳафта пеш Али Абдулазиз дар як шоу гуфт ки ту чанд сол пеш ба Ҳабиб барои вазн партофтан кӯмак карда будӣ. Ту аз ҳамон лаҳза барои худ ягон чизро гирифта тонистӣ ва ту ин чиза дар ҷанги меомадагӣ ягон гуна истифода бурда метонӣ? гӯш кун, ман тамоми зиндагим вазн партофтагиам ва ӯ тамоми зиндагиш вазн партофтагиай. дар ин чиз ягон кори хуб нест. барои ҳамин агар ман дар наздикӣ ту бошам ва ту аз вазнпартоӣ азоб кашидаста бошӣ, ман ба ту кӯмак мекунам. фарқ надорад ки ту кӣ. ҳамон рӯз ман танҳо дар назди ӯ будам ва кӯмак кардам. ман ҳамин гуна инсонам. ман ба ӯ кӯмак накардам барои оне ки ягон чиз оиди ӯ фаҳмам ё ин ки оиди омодагии ӯ. ман танҳо хостам ки ба ӯ кӯмак кунам, барое ки ба ӯ маҳз ҳамон вақт кӯмак дар кор буд. савол ба Ҳабиб. ҳадафи ту бузургтарин шудан аст ё ин ки яке аз бузургтаринҳо дар сатҳи Майк Тайсон ё Муҳаммад Али? баъди Ҷастин Гейджиро задан ту бояд чӣ кор кунӣ ки дар бари онҳо ҷойгир бошӣ? Муҳаммад Али ӯ дар сатҳи дигарай. ман фикр мекунам ки Майк Тайсон барои ин сатҳ наздикай. Не ки ҳамчун шахсият Муҳаммад Али дар дигар сатҳай. ва барое ки ман ба монанди онҳо шавам, ман ҳатто тасаввур карда наметонам. ин саволи мушкилай. вақте ки ман ба воя мерасидам, ман ба онҳо назар мекардам ва баробар мешидам. онҳо бузургтаринанд. барои ҳамин ман намедонам ки ягон вақт ман ба онҳо наздик шуда метонам ё не. Не ки ман чунин ҳадаф ҳам надорам. ман танҳо мехоҳам ки ҳар як ҷанги хидма бурд кунам ва дар оянда мебинем, барое ки ман ҳоло тамом накардам. ман ҳоло ҳамаи чизе ки дорам нишон додагӣ нестам. ҳабиб, ту инсони арзандаи, инсони баномусӣ. ва вақте ки ту карьераихта ба анҷом мерасонӣ, барои чӣ мехоҳӣ ки одамотро дар хотир дошта бошанд? ҳатто намедонам. вақте ки ман карьерамо ба анҷом расонам, ман мехоҳам ҳамчун чемпиони бебохти вазни сабуки UFC равам. ва дар иҷа дар варзиш ҳадафи ман ҳамияй. берун аз варзиш, берун аз қафас рости гап ҳатто намедонам. ман ҳадафҳои бисёр дорам. ман ҳадафҳои гуногун дорам ва зинда бошем мебинем. Ҷастин баъди UFC 244 Дастин Порье гуфт ки дар ҷанг бо Ҳабиб ӯ ҳис кард ки ӯ дар иҷа бегона ҳай. барои ман шавқовар аст ки ту ҳис мекунӣ ки ту дар территорияи душман қарор дорӣ. агар як чанд сол пешро ба ёд орем, ман гуфта будам ки мехоҳам ба Бразилия равам ва бо ҷанговари беҳтарини онҳо ҷангам. мехоҳам ба Ирландия равам ва бо ҷанговари беҳтарини онҳо ҷангам. ин як бесару сомонагиай, чунки онҳо мухлисо. агар бар зидди ту ҳам бошанд, онҳо дар ҳақиқат ба ту марг намехоҳанд. не ки ман дар ҳудуди душман худро хуб нишон медиҳам. бесаброна интизорам ки кай мухлисора сар медиҳанд. агар ҳозир дар иҷа 100 000 одам ба ман марг мехост, ин чиз беҳтарин мешуд. ин ҳиссиёти хуб мешуд. хуб, раҳмат бачаҳо, мо шуморо қадр мекунем. ҳозир бошам мо ҷанговарро рӯбарӯ мекунем. Good? You ready? Come on, boys.